боронгариҳои рӯзҳои охири фасли баҳор мушкилоти зиёдеро барои хоҷагии халқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пеш овард. Фаромадани тармаву кӯҳпора ва селу санчарх рафтомади нақлоти боркашу мусофирбарро дар роҳҳои ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон қатъ намуд. Дар ин шабрӯз заҳмати роҳсозон барои аз қавалаи офатҳои табиӣ раҳо намудани ҷодаҳои мошингард боиси таъкид мебошад. Таи 3 рӯзи ахир дар километри 550 шоҳраҳои байналмилалӣ дар ҳудуди ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо фаромадани тарма роҳ банг гардид. Дарозии тарма 200 метр ва баландиаш бошад аз 10 то 15 метрро ташкил медиҳад ки роҳсозони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгари ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои тоза кардани калонтарин тарма 6 техникаро сафарбар намуданд. Дар натиҷаи заҳматҳои шабонарӯзӣ роҳсозон тавонистанд субҳи рӯзи 18 марти соли ҷорӣ ҳаракати нақлиётро дар ҷодаи сатҳи байналмилалӣ таъмин намоянд. бино ба гуфтаи роҳсозон дар муддати 4 рӯзи ахир 12 маротиба фаромадани тарма дар як ҷой ба қайд гирифта шуда ба фаъолияти шабонарӯзии роҳсозон мушкилоти зиёдеро пеш овард. ба ин нигоҳ накарда барои тоза намудани ин мавзеъ ба роҳсозон лозим омад ки 1 тонна 500 литр сӯзишвории дизелиро сарф намоянд то роҳро аз қавалаи тарма тоза карда ҳаракати нақлиётро таъмин кунанд. имрӯзҳо дар тавозуни муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи рӯшон 168 километр роҳ мавҷуд буда аз ин 93 километр роҳи сатҳи байналмилалӣ 32 километр роҳи сатҳи ҷумҳуриявӣ ташкил медиҳад. баъди тоза кардани роҳҳои ҳудуди ноҳияи рӯшон аз тармаҳо роҳсозони муассиса техникаи роҳсозиро ба водии бартанг барои кушодани роҳи сатҳи ҷумҳуриявӣ сафарбар карданд. дар муассисаи нигоҳдории роҳҳои ноҳияи рӯшон 53 нафар роҳсоз фаъолият дошта дар ихтиёри худ 19 техника ва 13 адад механизми роҳнигаҳдориро дар бар мегирад. ба гуфтаи роҳсозон давоми рӯзҳои охир аз километри 535 то 559 24 тарма якбора фаромад ки роҳсозон тавонистанд дар рӯзҳои сербории ҷодаро аз қавалаи селу санг пок карда рафтомади нақлиётро дар роҳи байналмилалии хоруғдушанбе таъмин карданд. маҳз ҳамин дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аст ки роҳсозони Бадахшон бо техникаҳои пуриқтидори роҳсозӣ таъмин шуда дар тамоми фасли сол имконият доранд ки ҷодаҳоро дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доранд. ба иқрори роҳбарияти муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз 11 то 17 марти соли равон дар ҳудуди роҳҳои вилоят 180 тармаи хурду бузург, 23 маротиба фаромадани санчарх ва 11 маротиба лағжиши сел ба қайд гирифта шуд. ба тоза кардани паёмади боришот қариб 9.5 тонна сӯзишвории дизелиро роҳнигаҳдоронагони вилоят харҷ намуда тавонистанд ба ғайр аз роҳи сатҳи ҷумҳуриявии рӯшонбартанг дигар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро боз карда ҳаракати нақлиётро таъмин карданд. аз ронандагону мусофироне ки ба навоҳии кӯҳистон сафар мекунанд эҳтиромона хоҳиш мешавад ки безарурият дар рӯзҳои сербориш аз хона набароянд. ҳангоми сафар кардан ба маълумоти агентии обҳавошиносӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон гӯш диҳанд то ҷони худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд.